ассалому алайкум тамошобинони азиз, инҷо барномаи иттилоотии имрӯзро дар шабакаи осиёи марказӣ оғоз менамоем. Бо шумо ман Малвина Манзарова қарор дорам ва ҳоло мутаваҷҷеҳ бошед ба муҳимтарин хабарҳои рӯз. ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон дигар ҳизби умумии ҷумҳуриявӣ нест. тоҷикистон инфрасохторашро аз ҳисоби сармояи ҷопон беҳтар карданист. таҳдиди 30,000 сомонии ҷарима барои мақолае дар бораи мушкилии об. машқи ра 2015 созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ дар Фахробод. донишҷӯи донишгоҳи Славянӣ аз Душанбе плаза афтида ҳалок шудааст. Эмомалӣ Раҳмон ба Дилшод Назаров ордени шараф супурд. чанд соат пеш вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон мутобиқи моддаи 20 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳизбҳои сиёсӣ ба ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон огоҳинома ирсол намуда, аз роҳбарияти ин ҳизб қатъи фаъолияти ғайриқонунияшро талаб намудааст. тавре дар номаи мазкур омадааст мувофиқи моддаи 3 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳизби сиёсии ҷумҳуриявӣ бояд дар аксари шаҳру ноҳияҳо ташкилоти ибтидоӣ дошта бошад. мувофиқи санадҳои ба вазорати адлия воридшуда дар 58 шаҳру ноҳияҳои мамлакат ташкилоти ибтидоии ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон фаъолияти худро қатъ кардаанд. аз гуфти муовини вазири адлия Мирсаизод, бинобар ин ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон наметавонад худро ҳизби умумии ҷумҳуриявӣ муаррифӣ карда анҷуман баргузор кунад. хотиррасон бояд кард ки чанде пеш роҳбарияти ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон дар симои Саид Умар Ҳусейнӣ ва дигарон бо ҷамъ овардани гурӯҳи журналистон дар як манзили шахсии истиқоматӣ нишасти хабарӣ баргузор карда баёнияи шӯрои сиёсии ҳизби наҳзати исломии тоҷикистонро эълон намуданд. роҳбарияти ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон дар баёнияи худ сабаби баста шудани қароргоҳи ҳизби наҳзатро бо қарори шӯрои сиёсии ҳизб дар хусуси баргузор кардани анҷумани ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон алоқаманд шаҳр дода дархост карданд ки қароргоҳи ҳизб боз карда шавад ва барои фаъолияти он монеае аз байн бурда шавад. мавриди зикр аст ки сабаби баста шудани қароргоҳи ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон баҳси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва амволи давлатӣ бо соҳибмулки бино ва ғайриқонунӣ харид шудани бинои мазкур эълон шудааст. дар мулоқоти муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон Умид Латифов бо намояндаи Бонки ҳамкориҳои байнулмилалии Ҷопон, Корпоратсияи Ҷопон дар Осиёи Марказӣ ва Қавқоз дар Тоҷикистон масъалаи оид ба маблағгузории лоиҳаҳои вобаста ба сохтмон ва таҷдиди инфрасохтори Тоҷикистон бо ҷалби грантҳо, қарзҳои дарозмуддат ва сармоягузории Бонки Давлатии Ҷопон ба соҳаҳои мухталифи иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди муҳокима қарор гирифтанд. бино ба маълумоти хадамоти матбуотии Бонки Миллии Тоҷикистон, намояндаи ширкати Ҷопон дар ҷараёни вохӯрӣ иброз дошт ки минбаъд бо мақсади маблағгузорӣ намудани лоиҳа дар Тоҷикистон ният доранд ҳамкориҳои дуҷонибаи судмандро миёни Бонки ҳамкориҳои байнулмилалии Ҷопон ва низоми Бонки ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла Бонки Миллии Тоҷикистон баромонанд. ширкати NEC бошад яке аз бузургтарин ширкатҳои дунё маҳсуб ёфта бо истеҳсоли асбобҳои электронӣ, таҷҳизоти компютерӣ ва телекоммуникатсионӣ машғул мебошад. гардиши солонаи ширкати мазкур дар як сол $50 миллиард Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил медиҳад. ҳасан Шокирзода, рӯзноманигори собиқ ҳафтаномаи Тоҷикистон, ки аз сӯи идораи обу корезии Душанбе ба додгоҳ кашида шудааст, пардохти тавон дар ҳаҷми 30,000 сомонӣ таҳдид мекунад. роҳбари ин ниҳодро сарлавҳаи матлаби журналист «Чаро дар Душанбе бо хар об кашидан айб будааст» ба хашм оварда ва ӯ аз болои муаллиф Ҳасан Шокирзода ба додгоҳи Фирдавсии пойтахт шикоят бурд. корхона далелҳои дар мақоларо ноасос номида ва аз рӯзноманигор талаб кардааст ки 30,000 сомонӣ ҷуброни маънавӣ пардохт кунад. аммо Ҳасан Шокирзода матлаби худро як памфлет меномад ки ба гуфти ӯ бар асоси далелҳои мушкилии дастрасӣ ба об дар сохтмонҳои бисёрошона дар бар мегирад. ба қавли журналист, мақола дар асоси шикояти сокинон ва бо супориши ҳафтаномаи Тоҷикистон дар мавриди камбудии об дар биноҳои баландиёшона таҳия шудааст. дар он камбудии об дар 4 маҳаллаи Душанбе, Якум Советский, маҳаллаи Сирк, Якачинор ва Дӯстӣ тасвир ёфтааст.
дар азмоишгоҳи фахробод воқеъ дар 25 километри ҷанубу ғарби шаҳри душанбе рӯзи 27 август машқи вижатактикии ра 2015 оғоз гардид ки муддати 8 рӯз идома мекунад. Нахустин рӯзи ин размоишро Виктор Иванов, раиси хадамоти мубориза бо маводи мухаддири Русия, Рустам Назарзода, раиси оҷонсии назорат бар маводи мухаддири Тоҷикистон, Амонҷон Ҷониқулов, муовини дабири кулли созмони паймонии амнияти дастаҷамӣ ва ҳамчунин сафирони дигар назорат бурданд. Виктор Иванов, раиси хадамоти федералии мубориза алайҳи маводи мухаддири Русия гуфт: ин размоиш ба хотири муборизаи муштарак алайҳи қочоқи маводи мухаддир ва таъмини суботу амнияти минтақа ташкил шудааст. Размоиши вижатактикии ра 2015 бо ширкати ҷузъу таомҳои таъиноти махсус, идораҳо ва хадамоти зидди мухаддироти нерӯҳои дохилӣ, мақомоти корҳои дохилӣ ва амнияти кишварҳои узви созмони паймонии амнияти дастаҷамӣ ки ба ҳайати нерӯҳои таъиноти махсус шомиланд баргузор гардид. аз сабаби беаҳамиятӣ бархе аз ҷавонон ба фалокатҳои гуногун дучор мешаванд ки ин то ба марг оварда мерасонад. Маз 27 август ҷавони 21-сола Камолов Диловар аз ошёнаи 19 бинои Душанбе Плаза воқеъ дар маркази шаҳри Душанбе ки баландтарин бино дар Тоҷикистон ба шумор меравад, сарозер шуда дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. Бино ба иттилои дафтари матбуоти Вазорати корҳои дохилӣ, ҳодиса 27 август тахминан соати 19:30 шом рух додааст. аз ҷавони фавтида Камолов Диловар ном бурда мешавад ки донишҷӯи бахши сеюми Донишгоҳи давлатии славянии Русия ва Тоҷикистон мебошад. Вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд ки ӯ аз беэҳтиётӣ ба замин афтида ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. масъулини маҷмаи Душанбе Плаза ба хабарнигорон гуфтанд ки ин мард бо хоҳиши дархост барои баргузор кардани маъракае ба тарабхона омада будааст. мегӯянд ки ӯ ҳушёр буда, нӯшокию спиртӣ низ нанӯшида буд. танҳо беэҳтиётӣ ӯро ба марг рӯбарӯ кард. субҳи имрӯз раис ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шумораи зиёди кормандони касбу кори гуногуни ҷумҳуриро бо истиқболи 24-умин солгарди истиқлоли давлатӣ бо мукофотҳои давлатӣ, унвонҳои фахрӣ, ҷоизаҳои давлатӣ ва рутбаҳои олии низомию махсус сарфароз гардонид. Дилшод Назаров, варзишгари маъруфи тоҷик ки дар мусобиқаи қаҳрамони ҷаҳон оид ба гурзандозӣ 23 август дар Пекин медали нуқра ба даст овард, бо ордери шараф дараҷаи якум мукофотонида шуд. Гурзандози маъруфи тоҷик бо 150 000 сомонӣ ҷоизаи раис ҷумҳур мукофотонида шуд. хизматҳои арзандаи таҳсини шумораи зиёди афсарону сарбозон ва ходимони қувваҳои мусаллаҳ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот ва сохторҳои мухталифи низомию махсус бо ордени Спитамен дараҷаи 1, ордени Спитамен дараҷаи 2, ордени Шараф дараҷаи 2, медали ҷасорат, медали хизмати шоиста, медали марзбони шуҷои Тоҷикистон, кормандони шоистаи Тоҷикистон ва ифтихорномаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ шуд. бинандагони азиз, дар ин ҷо барномаи иттилоотии имрӯз аз шабакаи Осиёи Марказӣ ба поён расид. бароятон сеҳатмандӣ ва хабарҳои некро орзумандем. то бахшҳои навбатӣ, худоҳофиз.